Салому алейкум дӯстони паплёни туркӣ бори навшам омад. Дина қабулш кардем. 6 ранг дора. Либос дусташу доставка дохили душанбе берун ҳамаш ройгона 6 ранг дора. Материалш беҳад материали тоза. Материали қавсе борои навай ё 4 фасл пушташ мешавад. Сабзи талхабарг, сабзи тиёмӣ дорад, бежи свет дорад, баъд балотви дорад, тиёмӣ синӣ дорад, баъд коричневия, бирӯзови светай 6 рангай. Дӯстон лайка дастгирия фаромӯш накунед. Лайка бизанед ки то дигарро бинанд. Доставка ба тамоми ҷумҳурия ҳастай. Оптимум дорем дӯстон. Мисол клиентоне ки мисол ҳамаи рангаш мегиранд, оптимум дорем барои савдо ё ки барои тӯй маърака оптимум дорем. На тамошо кунед дӯстон. Бори навай на Дина омадаги нав ҳуиш кардем, на видеош кардем. Лайка дастгирӣ кунед дӯстон. Шумо падешка бисёре бо нарха мепурсанд бо мегӯем шумо 280 сомон да писанатаи видеода менависем. Хай тамошо кунед дӯстон. Лайка фаромӯш накунед мондана. Ҳамада барори кор.